Не, не обатон ҳеч ки намерасад. Шумо инҷа инҷа шинед? Не, ма куҷо истам? Инҷа шинед? Ме битми охи? Ҳа, тез бит. Бит, бит, бит. Ҳа, майлаш. Ой, тон ба куҷо куҷомда гурде? Инҷонда? 02 телефон кунед, аяҳо мефироед ме? 01 ба чи? Таксиҳо. Таксиҳо. Худам думбас ай. Зеша? Думбас. Чипс ҳанта? Чипси думбадор омад. Зӯр не? Умуман наҷумдост ме? Не. Е? Ҳайми худаш? Сделаю полностью двойника своего. Они, У него есть это. Постойте. Чӣ задост? Умуман задост ме? Нет. Ва. Туф, туф, гадо. Асон. Валейкум салом. Гуфтан ки кадоми шуд? Шумо дуруст ме? Коротон ҳаст. Номтон зеш ме? Воиду Асияхон. Воиду Асияхон. Воиду Асияхон. Асияхон вай. Короначтон хушрӯ? Худатон вай кардид ме? Выбор кардид ё айтон ме? Буватон гирифта додам? Буватон гиран додам. Расо хушрӯ шигифтанд. Шумо чанд сола Асияхон? Сола. Сола. Мактаб? Ё ами сол ме оле? Ами сол. Ами сол ме? Ами сентябр мактаб ме? Тайро чӣ? Тайро чӣ тайро? Тайро вай. Нағз ме? Нағз. На таҳсилда шар надорад, на бобо? Не. Ҳамин чизе гаптон боша ҳамшо гуфтан ман гӯш мекунам. Бале. Дилатонро холӣ кунед. Бале. Дадом ҳама чиз қадим метиҳам, дадом нағз магазин ба мебарам оя. Вай, ҳамин гапа гӯ гуфта фисондаgan сиёх шумоя. Ман гӯяд имрӯз вай духтур Ҳоҷиев. Имрӯз духтур. Ман бо ягон ягон ҷотон би шикоят нестим барам ко ё ту вай кунам. Обследование. Ҷон, ҷон дар коз не? Ба ногоҳ кун гуфта намешавад. Ба ногоҳ вай бошад ман номери метиҳам. Поликлиники як мешавам кабинет дӯздор. Омда мено ба ҳазур вай кунед. Без запись. Шумо қабул мекунед. Клиентҳои постоянный ди. Шумо куклача мишкичото ҳами бозчо? Ҳамон ягон бо касал шудми? Не. Тап кардми? Не. Гулиш дар кардми? Не. Умуман касал нашудааст? Не. Касал шуда монад ким бе мебарид? Духтур бе. Духтури ким бе? Духтури шумо бе. Духтури мани номам зе Фемина? Миллатон. Ҳозир гуфтам. Ҳоҷиев. Ҳоҷиев. Ҳоҷиве? Ҳоҷиев. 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 Ҳоҷиев, Ҳоҷиве, а? Духтури оилавитонро мешиносидми? Ким бе ё? Ё бувам. Буватон духтур? Хонтон ба духтур худшонме? Ким касал нашавад худшон дуруст мекунад? Не? Укол мекунад. Худшон укол мекунад? Худшон дору? Зӯр. Хони худторан духтур бесу? Хе пеши ман намеём дигтан. Чағз мебидме? Тап кунад бача зе додан дако? Дору. Чӣ хел дору? Дори Пистамол. Чет? Пистамол. Чет бу? Пистамол. Пистрамол. Паристамол. Паристамол. Ана майнаш тӯртар. Вай пистамол чун ман якум бор шунидосам. Ҳамин хел доруям ҳайбе? Тарафҳои шумонда ҳайде? А тарафҳои куҷо шумо? Хонто анҷо? Вай Пахтакор. Пахтакор. А ҳамҷо биромда омдид. Кӯча гарми? Сахт гарма. Кӯча консин кор накосме? Не. Ҳайми умуман кӯчанда консинер? Куҷо онда? Хонумонда. Хонтонанда. А хонтон кӯча хунук мешавад? Зӯр бас консин анча вайми? 120 ми? Ҳамин гӯед одамонда чандта гурдаше? Дута. Дута. Куҷо мешавад гурда? Берин ба. Берин ба? Дурун ба неме? Берин. Берин куҷо? Берин кӯча. Кӯчанда. Гурди ҳама кӯча мегардад. Саатати меқапӣ. Ва чи дил чи? Дил? Дилам беринанд? Вай куҷоҳо мегардад? Ваҳо кӯча. Кӯча? Шумо ҳама узви баданатон ҳамаш кӯчаҳо мегаштааст, як таҳти меқапӣ. Ҷигар чи ҷигар? Ҷигар ту дар мекунад. Дар мекунад? Вай беринанд неме? Хонанда. Хонанда. Аз бу ҷигар зир бон футосид ме? Одамандиам ҷигараш яку. Ҷигар. Вай куҷо мешавад? Вай хонава. Хонава. Ҳамаи хоншан ҷигар ҳай. Ҳамин касали остеохондрозро чӣ хел дуруст кардан мумкин? Вай укол кардан. Укол кардан. Умуман остеохондроз шумо медонед чӣ хел касал? Касал ӯ мекунад. Ӯ мекунад? Остеохондрозе? Ва куҷош дар мекунад касали остеохондроз? Вай дар мекунад. Куҷош? Гурда дар мекунад. Гурда. Хеб гурда дар мекунад ва касали остеохондроз. Шумо духтур намешед, не? Не. Не, шевид ба ном. Ҳам мегуфт гурдам дар козга шумо остеохондроз. Гӯед век мегурезад ва касал. Чунки остеохондроз касали миёнда охе. Касали миён. Ҳа, миён дар мекунад, остеохондроз мешавад. Чун занако нисбатан мардако мӯлтар вай мекунад, пластический операция мекунад. Ё мардако хушрӯйтар ме? Ҳа, мардако. А занакое? Занако чӯ хушрӯй неме? Чун мардако пластический намекунад? Агар мардако бенур бошанд. Операция. Метасам? Ҳа. Мардакое? Ҳа. Занако наметасам? Ҳа. Ин манам ин барои зеда кор? Барои ишкам. А? Барои ишкам. Барои ишкам? Ишкам чо мекунанд? Алло, алло. Ишкам ки алло, алло? Не, як кунед чи? Чӣ алло, алло мекунед? Ман намедонам гӯед. Ҳамин рӯз ман ба ин гадра патофтам, ман ҳайрон, ин чизи ин гӯ. Ками фаҳмед гуфтам, ҳа? Ҳа, ва иша куҷо чо мекунед? Ва куҷо мекунед? Инҷо. Ҳамонед чи аба? Гадам ба мемонад? Ё гӯшт ба ме? Гӯшт ба. Ҳа, гӯшт ба монед охе. Кани, сони ишкун мебинад ме? Ё диле ме? Диле. Ҳа, охе, ана медонистед, де, ҳа? Ҳа, духтур нешуда ақалла медсестрагиви тайёр шумо. Ҳа? Гап нест. Ин хебе дил гӯш кунад, ҳа? Дили гӯш мекунад, ҳа? Тӯри. Ҳамин скорый помощи овозаш чӣ? Вию, вию, вию. Не, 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 яъне милиция. Ин скорый помощь чӣ мешавад? Вию, вию мешавад. Яъне ин пожар мешавад? Пожар? Вай мешавад, чунки дар мекунад. Овози скорый помощь чӣ? Вию, вию. Вию, вию. Майнаш ин скорый. Скорый овозаш чӣ гӯям, хелакиш гӯед? Вай дута пешангиш дихе. Ҳамин сон кадом вақт скорый помощи ҷезанда? Телефон ки. Ҳа? Телефон ки. Телефон ки. Номераш чанд? Номераш 8 9. 8 9. 89. 89 телефон кунед ки мебиям? Скорый помощь? Ҳа. Ҳамин дилатон зиқ шудагиде? Скорый помощь телефон ки бид як ҷоғизда шинӣ кунед, зе мегӯедон? Мана угол кунед. Угол кунед мекунед. Не, як ҷоғизда шинам, ҷоғизда мешинам, скорый помощь ки? Ҳа. Ҳа? Гӯшка мешинам шумо? Ҳа. Ё шуд кушед телефон мегӯям? Ҳа, кушед мегӯям. Гапатон бӯлмиса? Анча дил пурми? Ҳа, як холӣ кунед чи? Зе гапо ҳай? Ман дадам ҳар рӯз мани бозор мебинам, ҳама ҷо мебарам. Ух, Расо чиз харда метиҳанди, анҷомчои хушрӯ. Инам исоқ дадотон гуфтигиде. Рафта гӯ, гуфтигиде. Гӯш кунӣ, чӣ кунам, шер дарком бигӯманда? Зе, кунӣ, кунӣ, чӣ шер? Духтур шавам ман агар, намегузорам дигар касал шавам бобоям, хоҳараку дадоям, оча ҷони дилсӯзам, хурду калони деҳа, ҳарчи замони деҳа, мекунамам табобат, то бошад саломат. Вай, офарин. Ҳай, ягон касбе бо салом мегӯед ме? Ким бе? Вай бе, духтур бе. Кадом духтур бе? Духтури Панҷсангве. Фамилишон зере? Фамилишон вай Духтурзода. Духтурзода? Хелак фамилиям ҳайме? Духтурзода Духтурзодаевич. Хаманаш мана Духтурзода Духтурзодаевич. Ба шумо салом мерасонем, а? Номи Эсияхон. Хуб, манаш. Аяктан уҷат хай гӯйме? Хай. Хай.